баробари дигар сокинони мамлакат ки имрӯзҳо тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ доранд, сокинони деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри Ҳисор низ ин ҷашни аҷдодиро бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. Ороиши дастархони идона ки аз хӯрокҳои миллии хоси наврӯзӣ иборат буда, ҳамзамон нақшу нигори dastoни моҳири сокинони инҷо пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми наврӯзӣ карда шуд. рӯзи наврӯз аст булбул дар чаман даврад фиғон, гултабассум мекунад доим ба ҳоли булбулон. баҳор фасли зебои сол, фасли гулгулшукуфониҳост. баҳор яке аз фаслҳои зеботарини сол аст. бо омадани баҳори нозанин айёми наврӯз мерасад. наврӯз ҷашни байналмилалӣ ба ҳисоб рафта. дар ин рӯза ҳама аз хурд то бузург шоду фараҳманданд ва хушҳолӣ мекунанду баҳри пояндагии давлати хеш дасти дуо мебардоранд. аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ин деҳа ба намоиши як барномаи рангин истиқболи наврӯзро ки ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор инъикос намуданд. аз сардиҳо мо омадем имрӯз баҳорро ҷашн гирифта истодаем, фасли баҳорро пешвоз гирифта истодаем. ҳоло дар саросари кишвармон, дар саросари тамоми ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни наврӯзи байналмилалиро ҳамчун рамзи баҳор ҷашн гирифта истодаанд. ҳама кӯдакон, занҳо хушу хурсандона ин идро пешвоз гирифта истодаанд. инчунин рақсу бозиҳо ва пухтани сумалакҳо машғул буда идро бо як шукӯ шаомати зиёд пешвоз мегирем. наврӯз дар ин саҳни чаман омада аст, бо бӯи гулу мушку суман омада аст. наврӯз расад ҷумла ҷаҳон зинда шавад, базму тарабу мушку суман омада аст. ҷашни наврӯз ки имрӯзҳо дар диёри биҳиштосои мо таҷлил мегардад, васлгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои волои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллиамон мебошад. шукӯҳи наврӯзӣ дар ҳар гӯшаву канори ватан мардумро ба ҳам оварда бо шодию нишоти беандоза таҷлил мегардад. ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни наврӯзи хуҷастапай дар деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри Ҳисор бо иттифоқи сокинон то дергоҳ давом кард.